давоми боби 25. пагоҳи дигар ёдгор бо шогирдон ва писарони бой барои оне ки замини ҷуфтгардидаро чорво зери по накунад бо шиқбандӣ машғул шуд. бой бо ҳаракати дастони ёдгор нигоҳ мекарду ҳайрон мешуд ба худо, ки ёдгор беназари худо нест. ҷонкоҳонии ёдгорро дида аз дилгузарон бой ба наздаш рафта ҳай боракаллоҳ кард. устод дар ҳавои сарди саҳарӣ ҳам дилат қарор нагирифту омада шиқбандӣ карда истодае. гуфту имрӯзҳо ҷилла бошад, чила бошад ҳам ҳаво нарм аст. бой бобо ҷавоб дод ёдгор, кӣ медонад ки фардо чӣ мешавад? мебинем ки имшаб ё пагоҳ шамоли тунде мехезаду барфу борон меборад. баъд чӣ кор мекунед? барои ҳамин ҳама аз андак фурсат истифода бурдан зарур аст. баъд ҷуфтӣ кардаамон ба беҳуда меравад. андешаҳои олимонадори ёдгор қоил шуд. бой ёдгор бо шогирдонаш дар зарфи 2 рӯз атрофи ҳотаи бойро шиғи хеле хубу бадоште гирифта маҳкам кард. дар як гӯшаи он чапаре шинонида даромадгоҳ сохт. норимбой аз ёдгору зубайд беҳад хурсанд буд. ҳатто мефахрид ки бо вуҷуди чандин ҳунарро доштанашон одамони басе оддиву фурӯтананд. фахру ҳавобаландиро намедонанд ва бо чунин хислатҳо тамоман бегонаанд. онҳо на танҳо косиб ба мардум як хидматгори беминнатанд. ҳама кор аз дасташон меояд ва ба ҳама кор фаҳму фаросаташон мерасад. вале норимбой ёдгору зубайдро хуш пазируфт. дар меҳмонхонааш ҷой намуд. байни мардуми деҳаи хамитуқ мишмишиҳо пайдо шуд. сардорамон ақлашро хӯрдааст, магар ки 2 ғайри миллати моро, ки 7 пушташонро касе намедонад, дар хонааш ҷой додааст. мегуфтанд онҳо ҳеҷ гоҳ ба мо дӯст намешаванд. аммо вақте кору рафторашонро диданд, ба ҳарду унс гирифтанд ва аз хешу табори худашон ҳам бештар дӯсташон медоштанд. бар замми ин ба фаҳмиш ва ақлирасои Норимбой сардорашон офарин хонданд. бой боз меандешид, ки агар онҳо ёдгору Зубайд дар хами туғ 2-3 сол бимонанд, аз писарбачаҳои деҳа чандин нафарашон бо фандаву дуредгари гулдаст шуда мебароянд, ки ба манфиати ҳамдигаронашон хоҳад шуд. аз ин пас мо мардуми лаққай фахр мекунем, ки аз дастамон ба ҷуз чорводориву молпарварӣ боз касбҳои дигар ба монанди бофандагиву дуредгарӣ, оҳангарӣ ва ғайраҳо меомадааст. бой бисёрҳо шунида буд, ки косибон беҳад мардуми бахил мешаванд, намехоҳанд ки касбашонро дигарон ёб бигиранд. агар шогирд дошта бошанд ҳам нозикҳои касбашонро рӯякӣ меомӯзонанд. аз он хурсанд буд бой, ки ин ҳар дӯсто бахилу хусуматро намедонанд. муддати 5-6 моҳи инҷо буданашон ба писарбачагон ҳунари бофандагӣ